Так, салом алейкум, бачако, барои ҳаматон ассалому алейкум. Гап дар бораи умный часы, смарт часы, китайский смарт часио, детский смарт часио и ҳар хел смарт часио меравад. Ҳар як мо шумо дар хонамон гулак дорем, ҷиян дорем, дудар дорем, братчика дорем, намедонам, ҷиянча дорем, хоҳарак дорем. Ё ҳама ё мактаб мераванд, барои мактабшонда ёда телефон мумкин неста, ёда чӣ дар кора? Смарт часы дар кора. Ина дар дасти мози умный часы ай компанияи, так, непонятно компания чия, компания более-менее нормальная, IMEI код дора, Y81 ном дора, рангош розовый и blue. Шумо AliExpress заказ кунед, ҳамин чиза примерно шумо дар 17 доллар меғалта. Агар ай сайти mobishop.tg заказ кунед, 19, разница всего лишь 2 долларов. И плюс и шумо да как бы арзон меғалта, и плюс и шумо да бонус меғалта. Шумо как бы ҳам арзон мехаре и ҳам с гарантия мехаре. И муҳим ҳамие, ки баъди 2 соат видеои маро диде, клик мекунед www.mobishop.tg, ина и будрои заказ кунед, 19 доллар. Пеш як шудан ман як чи бугум. Ман недавно як устройство гирифтам. Мисол, шумо блогеро бисёр вақт съёмка мекунед, ягон ҷо меравед, ягон ча қапидан дар кура, и чи шумода ёрдам метавад. Ин ҳамин чиза ман шумода гуфтам, бине, хубе, ки мисол ягон ҷо рафтания метавонам вайш кина, истифодаш бара. Мисол, ягон адирай мадирай падари ҳамё лаънат упаковшона як умр безепе мекунад. Анаку гӯш кунем, бародаро. Короче, ра ҳуш кардем, поян поянакша камак тела кардан дар кор будай. Так, ина мегирем, короче, коробкара ҳуй мекунем. Хай, коробка так так зарядмонак дора, ису дора, зарядмонакшам аҷоиб. Ина бини, ранги Apple Watch хе заряд мегира, type vibe магнитный. Так, ихе мемоне, и это USB. Так что бисёр чизи аҷоибай. Ина инҷада, масалан, соат чӣ хел мондан дар кора, чӣ хел программа скачать кардан дар кора, чӣ хел, масалан, чат кунӣ, мисол, қатъи гудакат, гудакат дар мактаб, мисол, гап зада наметавонад, та смс рӯй мекунӣ, ҳоп, мебиёд. Лекин барои необходимо чи? Интернет. Ҳатман дар ин чиз симкартаи интернетдор подключать мекунӣ, чтобы ки шумо бароҳат битонед истифода бурдани чиза. Он чизи мо заряд гирифтаеста. То вақта он чизи мо заряд гирифтана, ман шумо дар як чиз дигарро нишон медиҳам, видеообзор намекунам. Ман шумо дар як колонкаи дигар нишон медиҳам. Не, колонка ном дора, JBL Plus ном дора, не ки на самом деле JBL неста, и китайский товара, китайский бозичай. И плюс и чиз шумо дар бисёр чизи даркориай. Мо зира ҳуй мекунем, дурунша мебинем. Нигоҳ кунед, чӣ хел чизи нағза. Всего лишь нархша медонед чанд сима? Нархиш 49 сомона, 49 сомона. Ира агар шумо ай ширкати Мобишоп TG биёю, агар заказ кунед, то есть, яъне гап зане, ки ма ай сайтон кодовый ключ медонам, ё просто гап занед www.mobishop.tg, шумо дар ҳамин чиза дар 25 сомонӣ мегиранд, дар мағозаи Мобишоп метиҳанд. Подключать мекунем, качествоша бози оценка мекунем, да качествош то кадом дараҷа качествои нағз дорад. Барои истифода бурдани ҳамин соат мо ҳатман зарура программаи Setracker 1 ё Setracker 2-ра скачать кунем. Ина мо ози дуромадам Play Market, скачать кардастам ози, то есть Apple Store дуромадам, скачать кардастам программара. Программа ай рӯи ихтирооти программистои хитои создаваться шидагиай. Баҳош ина панҷа, так, рейтинги панҷум дараҷа дай. Хоб, бештари одамо Setracker 2 скачать кардастанд ва Setracker 1. Мане ки ман пеш Setracker 1 хати кор кардим, ҳамин Setracker 1 скачать мекунам. Ози дальнейший ма шумода нишон метавам, чӣ хел чопачом чӣ кор кардан дар корай. Скачать шудааст, ози мо ждать мекунем то вақта. Так, ина соати мо гирён шуд, low battery, shutdown, зарядиш буд шудагиай. И ма ира ози shutdown бояд бикунам, барое ки уже Пиндес кардагиай. Хулосаи гап, дар кутани хеле соатҳо хар, ин соатҳо як дирам копеек арзиш надоранд. Неким заряддорша ёфте, ҳатман бине. Ҳамин хел соати соза, болмени соза, 199 сомона. Хулоса, агар гудака метавони бини, адресош дар ки ҷое, мисол, гудак дар ки ҷо қарор дорад, СМС шурӯъ кунӣ. Вақте ки гудак ягон ҷода, мисол, мондагия, батареяш телефони, заряди устройстваш тамом шудагия, шумо СМС мегӯяд, ки заряди устройстваи гудактон, мисол, тамом шудагия, шумо бояд заряд бимонед ё ки в курсе боше. Баъд дигар масъала: гудак, мисол, ягон ҷода қарор дорад, шумо намедонед дар ҷай, дар диспетчерский буромадеста, ҳамин map дар картаи шумо метавонед вай кунед. Барои дар корай сим карта плюс и интернет дошта боша. Ҳатман медуред, программаи се трекера скачать мекунед и ҳамаш аниқ мешавад. Тамом. Хулосаи гап, бародаро, як ҷаҳон ташаккур. Будрои намихе гап чап буда, ки шумо интерес набуд, неинтерес набуд, ман да фарқ надорад. Хулосаи гап, чӣ қадр чиз буд, ман шуморо гирифтам, фаҳмондам. Барои Apple соатҳои детский ҳатман ду цветаи розовый ҳастай, ҳастай, ремешокшам более-менее созай. Заряд намондем, вақт нест, бародаро, ки ан полный метражный съёмка кунам и шумо да партон. Бахшиш, айдуф, ҳатман кӯшиш мекунем чизои навда. Майла, давай.